салом дӯстони азиз, бисёрта медонам ки интизори мақсад видеое ки хоҳаре дар кӯча партофта шавҳараш 200 000 шадазид мақсад ҳами интизори ҳам видео ҳасте иншаалло. Проблема мо алҳамдулилла решат кинем бародар дасти биаз бурмад. Ман ҳар як видеое мекунам ё ки ҳар як коре ки мекуне аввал ҳамавақт ҳаракат кунӣ ҳарду ҷониба гӯш кунӣ. Алҳамдулилла бародар дасти биаз бурмад, яъне ки хай видеора интизор боше, видеои пурра ба маълумоти хуб иншаалло бегонӣ мебурад. Видеора гӯш карда ва иншаалло дар ҳаққи ҳар як кадими бародари мусалмон, хоҳари мусалмон дуогӯ боша ки ба ин хатогиҳо роҳ надиҳем. Ба ҳамин хотир эҳсосотӣ наше, интизор боше иншаалло. Хоҳарам коршам ҳал кардем, бародарам буромад. Хулоса ҳама ҳалши видеои пурраро мебинед чӣ гуфтан дар ин масъала. Худо нигаҳдор, интизори видео боше. Баъд ҳамавақт ҳаракат кунед ки падишка кунед мардуме ки дар роҳи хайранд, дар роҳи худо ҳастанд. Чӣ бигӯм, аз ҳамат миннатдорам. Ҳама дастгирии шумо намешед, ин корро мо ҳал карда наметавонистем. Раҳмат ба худо, Муҳаммад. хуб, саломат бошед.